шоҳсутун аз гӯштини миллӣ аҷдодони мо дар майдонҳои диловарӣ паҳлавонӣ мекарданд, ки то имрӯз пайравонашон дар ин шоҳроҳ давомдиҳандаи ҳунари онҳост. қаҳрамоне аз марди майдон шуд Равон Саидмоъмин Раҳимов ва беҳрӯзу хушқадам. Аммо ин нуқтаи ниҳоӣ нест, чунки ҷавонони нерӯманди мо ҳоло акнун қадам дар ин майдон гузоранд. қаҳрамони барномаи мо Муддассир Субҳонқулзода аст, ки дар ин толор машқварзӣ мекунад. муррабию Абдураҳмон Абдуллоев, сулолаи паҳлавонии Абдуллоевҳо, ки яке аз асосгузорони самбои Тоҷикистон Исмат Абдуллоев маҳсуб мешавад. Барои ошноӣ ва беҳтар омӯхтани ҳунари қаҳрамони барнома ва машғулиятҳои устодаш мо шомили тамринҳои онҳо гаштем. در اینجا ورزشکارانی هستند که با همین سن و سال جوانی در عرصه بین‌المللی خیلی هم مهارت بالا دارند. من جمله من میتوانم از چهره‌هایی که برای شما معرفی کنم. یعنی یکی از پهلوانانی که نوکک از مسابقات بین‌المللی با پرتاب‌های جالب با بهترین لحظه‌های جالب رشته سمبو راهنمایی کرد و با قبل دیگر بهترین تکنیک‌های او را جهانی‌ها قبول کردند و آفرینش کردند. مدثر سبحان‌الله و بعدا صورت بلند می‌شود. аслан оилае ки Муддассир тарбия ёфтааст оилаи паҳлавону аспсавор аст. Муддассир аз синни хурдӣ шавқи беандоза нисбати ҳамин варзиши гӯштин буд дошт дар дилаш, дар қалбаш. Чунки дар оилаи мо ҳамин варзиши гӯштингирию бузкашию аспдавонӣ аз синни хурдӣ аз бобоҳо ба мо мерос мондааст. аз ҳамин сабаб дар оилаи мо ҳатман ё бузкашӣ ё гӯштингирӣ касби дӯстдоштаи ҳар як фарди ҳамин хонадон мебошад. Чун падару бародар иброз карданд, Алмос бобои Муддассир дар майдонҳои паҳлавонӣ замони номдор буд. ин буд ки имрӯз фарзанди онҳо ин пешаро интихоб кардааст. асосан паҳлавонӣ меҳросӣ мешавад. гузаштагони мо оилаи Алмосҳо ки худ аз бобоомон паҳлавон гузаштаанд, ба пайравӣ аз ҳамин ина додари мо дар чемпионати байналмилалӣ иштирок карда ҷои намоён ишғол намуд. Муддассир аз овони кӯдакӣ меҳраш ба гӯштини миллӣ пайванд буд. Сарчашма аз гӯштини миллӣ ӯ ба майдони риштаи самбо шомил гардид. اصلا رشته سمبو رو به خاطر انتخاب کرد که از گوشتنی ملی هوس‌کار کرد. وقتی که خردسال بود به واسطه دلخواه گوشتن‌های ملی رو میدید، مقصد گذاشت که در نمود گوشتین هنرش رو نشان دهد. بالاخره با کلاه‌های بلند ورزشی دخترش پرتاب‌های زیبا چاپ. شوق گوشتن از خردسالی در همین نوروزی‌ها در تلویزیون‌ها می‌دیدم که گوشتین‌ها مسابقه‌ها برگزار می‌شد. من شوق داشتم که من هم مثل همینان گوشتین گیرم. дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ хуб баромад мекарду ҷоизадор ва ғолиб мебаромад. бо вуҷуди баромади хубаш ӯро лозим буд то аз набарди толори ватанӣ ба майдонҳои берун аз кишвар шомил гардад. рақибоне ки дар ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин вазни худам Абдуллоев Ҳикматулло, Замонов Суннатулло ва дигарон хуб гӯштин мегиранд. ин наворҳо бошад ҳунари бародари Муддассир Шердилро таҷассум мекунад. самбо ҳоло барои оилаи Алмосовҳо чун гӯштини миллӣ намуди имтиёздору шавқовар аст. Шердил иштирокчии чемпионати ҷаҳон асту ҳоло барои такмили ҳунар дар толори шӯҳратёри Россия самбо 70 машқварзӣ мекунад. Атирав
шаҳре дар қазоқистон мухталиф риштаҳои варзиш дар ин шаҳри қазоқистон рушд кардааст. бахусус намуди самбо дар атирав номо карда ҳаводорони зиёд пайдо кардааст. ин навбат ин шаҳр макони мусобиқоти байналмилалии самбо таъин гардид. тими самбои навҷавонони тоҷикистон ки аъзои яке онҳоро муддассир ташкил медод ба ин чорабинии варзишӣ сафарбар гардид. муддассир бори аввал ба майдони буронмарзӣ гом мегузошт, аммо гоми хеле қавӣ ва каснобовар. дар ин мусобиқае ки якумин буд мо аз республика берун мамлакати қазоқистон шаҳри атираву ки дар мусобиқаи байналмилалии шогирдои мо баромад кардам. ин набарди фарзанди навҷавони тоҷик ҳамаро дар ҳайрат гузошта буд. дар вазни 59 кило иштирок карда ба 5 рақиби худ дастболо шуда соҳиби медали тилло гашт. ҷои якумро сазовор шуд. фароқ ки ба ҳайси мухлис дар ин мусобиқот ширкат меварзид, ёддошти он лаҳзаҳоро ифтихормандона ёд меорад. баъд аз мусобиқа тамом шудан, баъд аз вохӯрии ниҳоиро гирифтан, устод абдуллоев маро назди худ фариёд кард ки ман рафтам. ман он вақт дар он ҷо бо телефони худ наворбардорӣ мекардам. ташкилотчиёни мусобиқа аз ман хоҳиш карданд ки наворҳое ки ман запис карда будам дар телефони худ ва суратҳои гирифтаамро партоям дар хотираи истан. барои техникаи зебо ва партофтои зебо муддассирро беҳтарин варзишгари он мусобиқа интихоб намуданд. финали ман ҳарифам қирғиз буд ки ман онро бо ҳисоби 1-0 мағлуб сохтам. партофтои ҷолибе нишон дод. мо ҳарчанд ки бори аввалам бошад аз ҷумҳурии берун гӯштин гирифта бошад, ифтихор мекунем, бисёр гӯштини нағз нишон дод. дар ин мусобиқа муддассир субҳонқурзода дар вазни 59 кило ҷои аввалро ишғол намуд ва абдуллои ҳикматулло дар вазни 65 кило ҷои сеюмро ишғол намуд. дар ин 26 даста мо мақоми ҷои дуюмро ишғол намудем. якум ҷо ҷои мамлакати қазоқистон шаҳри атирау шуд ва дуюм дастаи тоҷикистон ҷои дуюмро гирифт ва сеюм дастаи россия ки ду команда омодагӣ буданд ва ё ҷои сеюмро ишғол намуданд. истиқболи гармуҷӯшон барои муддассир илҳоми наверо ба ӯ ҳадия кард. ёру бародарон медали фахриашро хуб пазируфтанд. ҳатто устодон ва ҳамсабақон ба ҳонари ӯ аҳсан хонданд. боз фарзандони даврони соҳибистиқлолӣ ба нангу номуси тоҷикистони соҳибистиқлол ба ватан бо медалҳои худ баргаштанд ва тамоми мухлисон, тамоми ҳаводорон ва тамоми мардуми шарифи тоҷикро бо ин ғолибият муборакбод мекунам ва боварӣ комил дорам ки ин фарзандони ба нангу номуси ватан шарафу номуси варзиши тоҷикро боз дар арсаи мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ то бозиҳои олимпӣ мебардоранд. анҷоми пурсамари намуди самбо дар соли 2018-ро роҳбарияти навтаъсиси федератсияи мазкур дар якҷоягӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш таҷлил карданд. ӯ низ барои ҳунари воло нишон доданаш қадрдонӣ шуд. ин медалҳо ифтихорномаҳоро муддассир аз мусобиқаҳо дар намуди самбо соҳиб гардидааст. миёни онҳо дурахши медали тиллои мусобиқаи байналмилалии қазоқистон муҳим арзиши партофтҳои ҷолиб ба кули фарқкунанда аст. илму донишу маърифату маданияту малака дошта бошад, варзишро машқу таълимро давом дода, мақсад дорем ки то ҳамин як ҷои намоёнро дар ҷаҳон ишғол кунаду боз ҳамин обрӯю шарафи тоҷикистонро дар ҷаҳон муаррифӣ кунад. мақсад ҳамин. ин фақат қадами аввал аст, қадаме ки навҷавонро хуб дурахшонид, аммо давом додани тамрину машғулиятҳо аз муддассир масъулияти дучанд талабгор аст. масъулияте ки барои болафшонӣ ва такроран
пахши ин навои дилнишину парафшони муқаддасоти миллӣ ки арзиши бебаҳост. пас дар роҳи зафар нахустгомҳои қавии Муддассири навҷавонро муборакбод мегӯем.